Билохира он рӯзеро ки мо ҳафтаҳову моҳҳо интизораш будем фаро расид. шоми 24 март дар назди бинои театри опера ва балети ба номи устод Садриддин Айнӣ маросими ифтитоҳи 6-мин чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳроҳ миёни мардон, бонувон ва нафарони имкониятшон маҳдуд баргузор гардид. ибтидо дар як фазои зебо видона дар назди боғи Куруши Кабир меҳмонон ва иштирокчиёни мусобиқа, намояндагон аз ҳукумати шаҳри Душанбе, Кумитаи миллии олимпӣ, Кумитаи кор бо ҷавонон ва дигар сохторҳо аз гӯшаҳои омоданамудаи инъикоскунандаи фарҳангу тамаддуни хидматдоштаи мардуми тоҷик дида намуданд. зиёда аз 2000 донишҷӯён дар гӯшаи аз назди боғи Куруши Кабир фестивали бозиҳои варзишии миллии мардуми тоҷикро ба маърази тамошои меҳмонони хориҷӣ гузошта буданд. меҳмонон аз ҳар гӯшаи омоданамуда бо шавқу завқи беандоза дидан менамуданд ва аз доштани фарҳангу тамаддуни қадими мардуми тоҷик дар наздик огаҳ мегаштанд. пас аз намоиши ҳунарҳои мардумӣ ва фестивалҳои гуногун дар назди бинои театри опера ва балет бо иштироки меҳмонони фахрӣ маросими кушодашавӣ баргузор гардид. ибтидо муовини аввали раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед суханронӣ намуда аз дастгириҳои ҳамаҷонибаи пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе дар доираи баргузории ин мусобиқа ҳарф зад. баъдан раиси Кумитаи кор бо ҷавонон суханронӣ намуда баргузории ин мусобиқаро дар рӯзҳои таҷлили рӯзи Наврӯзи байналмилалӣ як соли нек хонд. баъдан сухани навбатӣ ба президенти конфедератсияи велосипедронии Осиё Осама Алшафар дода шуд. ҷаноби Осама низ ба пешвои миллат ва раиси шаҳри Душанбе барои дастгириҳои ҳамаҷониба изҳори миннатдорӣ намуд ва гуфт ки ин мусобиқа яке аз фарогиртарин чемпионат дар таърихи Осиё хоҳад гашт ва дар охир ба ҳама иштирокчиён барору комёбӣ хонд. пас аз суханронии ҷаноби Осама Алшафар, президенти Федератсияи велосипедронии Тоҷикистон Озодхон Давлатшоев низ аз дастгириҳои ҳамаҷонибаи ҳукумати кишвар сухан гуфта, тамоми меҳмонони ба кишвар ҳузурвардаро хайрамақдам гуфт. аввалин чемпионати Осиё оид ба дучархасаворӣ дар шоҳроҳро дар Тоҷикистон муовини аввали раиси шаҳри Душанбе Табарзода Ҷамшед расман кушода гуфта эълон намуд. пас аз расман кушода шудани мусобиқа дастаҳои иштирокчии чемпионатро дар назди ҳозирин муаррифӣ намуданд ва баъд аз ин меҳмонон аз қисмати фарҳангию фароғатии чорабинӣ дидан карданд. як маротибаи дигар зикр бояд намуд ки чемпионати Осиё оид ба велосипедронӣ дар шоҳроҳ аз 25 то 30 март дар пойтахт баргузор мешавад.